лекин нишон мемонад. Ту биё бо ману ман бо ту, ишқ аст нигарон, лаҳзаҳо мегузарад, хотираҳо мемонад. Валиҷон, зиндагӣ зебост, ҳар рӯз, ҳар лаҳза, ҳар дақиқа ҳеҷгоҳ бар намегардад. Пас танҳо ва танҳо бари гул арӯсаки нозанин ошиқона ҳарф бизан. Чун мегӯяд гул беру хиёр хуш набошад, бемонда баҳор хуш набошад. Дарди чаману талофи бӯстон бел савти ҳазор хуш набошад. Марҳамат, дӯстони азиз. Боз ҳам тамошо мекунем, дӯстони азиз, рақси зебо дар иҷрои ансамбли Падида. Марҳамат, албатта дар зери кафкӯбиҳои шумо, азизони дилу дида. Марҳамат. Дил ба даст овар, ки ҳаҷи акбар аст, аз ҳазорон каъба як дил беҳтар аст. Дӯстони азиз, дил ба даст овардани дунё ҳунар нест, гар тавони як дилеро ба даст ор. Ва имрӯз ин ду хонадон, ин ду оилаи бузург як дил не. Падари азиз арҷуман акои Акбар ва падари бениҳоят қадрдон акои Тоҳирҷон як дил не, 150 200 дил шод кардам. Албатта муборакбод мегӯем ва як қарсаки баланд мезанем ба ифтихори ин ду оилаи бузург ва мегӯем, ки дӯстони азиз, марҳамат, Падида.